سرخط خبرها امامعلی رحمانکوری وزیر سابق شیرین امانزاده را تنقید کرده است. بیماران را جواب دادند اما سبب زهرآلودشوی معلوم نیست. مرگ 4 کودک تاجیک در زیر یخ تصادف یا بی‌مسئولیتی والدان؟ салом бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро бо хабарҳои нав аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 26 январ аст. раиси ҷумҳурии тоҷикистон Кори Ширин Амонзода вазири пешини кор ва муҳоҷиратро танқид кардааст. бар асоси ёфтаҳои радиои озодӣ Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 24 январ дар ҷаласаи солонаи ҳукумат гуфтааст, Амонзода дар вазорат сиёсати нодурусти кадриро бароҳ монд ва аз ин рӯ аз кор ронда шуд. Ширин Амонзода рӯзи 5 январи имсол аз мақоми вазири меҳнату муҳоҷират ва шуғули аҳолӣ ба сабаби гузаштан ба кори дигар барканор шуд. Амонзода дар ин мақом ҳамагӣ 2 солу 2 моҳ кор кард. ӯ рӯзи 25 январ дар суҳбати телефонӣ ба радиои озодӣ гуфт, дар ин бора суҳбат намекунад. Ба иттилои 2 манобеи радиои озодӣ дар ҳукумати Тоҷикистон ки дар ҷаласаи солона ширкат доштанд, Эмомалӣ Раҳмон аз кори чанд ниҳоди дигар аз ҷумла хадамоти алоқа ва кумитаи сармоягузорӣ норозигӣ кардааст. ҷаласаи солонаи ҳукумат рӯзи 24 январ баргузор шуд. дар иттилоияи расмӣ асосан дар бораи комёбии ҳукумат дар соли гузашта гуфтанд. дар бораи камбудиҳо камтар ишора шуда. аз ҳодисаҳои Бадахшон, даргирӣ дар марз бо Қирғизистон ва ҳабси хабарнигорон ёд наоварданд. даҳҳо сокини ноҳияи Шамсиддин Шоҳинро аз бемористонҳои ин ноҳия ва шаҳри Куллоб ба хонаҳояшон ҷавоб доданд. 48 нафар рӯзи 24 январ дар як меҳмонӣ ва пас аз хӯрдани хӯротоб дар деҳаи Чагам заҳролуд шуданд. мудири раёсати тандурустии минтақаи Куллоб Шароф Рустамов рӯзи 25 январ ба радиои озодӣ гуфт, сиҳат шуданд, ҷавоб додем. рӯзи пеш аҳволи чанд нафар вазн арзёбӣ мешуд. пизишкон дар ин замина тафсилот надоданд. ҳамзамон маълум нест сокинон аз чие заҳролуд шуданд. Шароф Рустамов гуфт, ҷавоби санҷиш дар 72 соат маълум мешавад. заҳролуд шудани сокинон аз хӯрок дар Тоҷикистон борҳо иттифоқ уфтодааст. дар охири соли гузашта як хонавода дар ноҳияи Ҷиабо Расулови вилояти Суғд баъд аз истеъмоли меваю сабзавоти консервашуда заҳролуд шуданд. дар он ҳодиса 2 нафар ҷон бохтанд. писари як зани тоҷикро ки дар Русия ба қатли ҳамкораш гумонбар аст ба ватан ба назди пайвандон фиристоданд. сафорати Тоҷикистон дар Москав рӯзи 25 январ гуфт, писари 8-солаи Сайёра Дусаева пас аз ҳабси ӯ танҳо монда буд. мақомоти Русия Сайёра Дусаева шаҳрванди 36-солаи Тоҷикистон рӯзи 4 январи имсол бо иттиҳоми қатли як ошпази гурҷӣ дар ҷои кораш дар шаҳри Москав боздошт карданд. видеои ҷангу даъво ва кашмакаши Сайёра Дусаева бо ошпаз ва марги марди гурҷӣ аз зарби кор дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн ва ба баҳси зиёд барангехт. вазорати корҳои дохилӣ ва додситони кулли Тоҷикистон аз Русия хостанд парвандаро одилона баррасӣ кунанд. ҳамкорони Сайёра ба нашрияҳои маҳаллӣ гуфтанд, ҷанҷол пас аз шӯхӣ ва дастдарозии мард ба зан оғоз ёфт. сарфармондеҳи нерӯҳои мусаллаҳи Украина генерал Валерий Залужный $1 миллион ки моҳи январ ба мерос гирифта буд ба артиши кишвараш туҳфа кардааст. нашрияи New York Times навишт, пулҳоро ба Залужный шаҳрванди Амрико Григорий Степанец ба мерос гузошта буд. нашрия нагуфтааст ки оё генерали украинӣ бо шаҳрванди Амрико робитаи хешутаборӣ доштанд ё бо ҳам дӯст буданд. хадамоти матбуоти нерӯҳои мусаллаҳи Украина ин хабарро тасдиқ кард. New York Times бо такя ба Бонки Миллии Украина навиштааст ки дар як соли ахир сокинон ва соҳибкорони ин кишвар ба нерӯҳои мусаллаҳи худ беш аз 22 миллиард гривна ё ҳудуди $500 миллион хайр карданд. дар душанбе ғолибони озмунеро эълон карданд ки тавоноиҳои занону духтарони тоҷикро ба риштаи тасвир кашида сарнавишти онҳоро ба воситаи наворҳои кӯтоҳ расонае карданд. маъракаи тоҷик духтарро сафорати Амрико дар душанбе баргузор кард. Бароди Юсуфӣ дар натиҷагирӣ аз озмуни он иштирок дошт ва ин видеоро овард. моҳира ки дар як навор аз сарнавишти талхи модарбузурги таҳсилнадидааш қисса карда буд, ғолиби озмуне дар Душанбе шуд. тоҷик духтар тарҳи сафорати Амрико дар Тоҷикистон аст ки дар арафаи 16 рӯзи мубориза бар хушунат алайҳи занон роҳандозӣ шуд. Это, наверное, будет звучать немножечко неправдоподобно, но я действительно не ожидала, что я выиграю. ин шояд каме ғайривоқеӣ садо диҳад, вале воқеан ҳам ман бовар надоштам ки ғолиби озмун мешавам. ман натиҷаи озмунро мунтазир будам, зеро чанд нафар духтарони шиносам ҳам иштирок карда буданд. дар бораи видеои худам бояд бигӯям ки ман дар бораи сарнавишти бибиам кайҳо боз қисса кардан мехостам ва он сарнавишт на танҳо ғамангез аст, балки мехоҳам духтарони ҷавони деҳотӣ аз навоҳии хурд ӯро шунида илҳом бардоранд. аз ин рӯ вақте ман дар бораи озмун шунидам, ҳамин идея ба сарам омад. По
поэтому идея мне сразу пришла в голову, как только я узнала о конкурсе. Вот. дар озмуни тоҷикдухтар 70 навор пешниҳод шуд. сафорати амрико дар душанбе дар ҳамкорӣ бо блогерон аз мардум даъват кард ки наворҳо таҳия кунанду ба озмун фиристанд. Tajik Girl was one of our first efforts to work with local leaders, local Тоҷик духтар influencers. яке аз лоиҳаҳои мо буд ки дар ҳамкорӣ бо фаъолони маданӣ ва дигар шариконамон роҳандозӣ кардем, то ки суҳбатҳоро саросари Тоҷикистон дар бораи он ки зани тоҷик будан чӣ аст ва зани тоҷик кӣ аст. Аз ҳама ҷолиб ин буд ки ҳамин ташаббусро худи занҳои тоҷик ба мо пешниҳод карданд. The embassy, not by anyone on the outside. This was a conversation for Tajiks amongst Tajiks. дар ин озмун ҳамроҳ бо Моҳита Сангова 5 нафари дигар низ ғолиб дониста шуданд. аслан тамоми видеоҳое ки дар зери лоиҳаи мазкур яъне омода гардиданд ва пахш гардиданд сазовори аҳсану офаринҳо ҳастанд, зеро тоҷикдухтарони мо бо ин ташаббуси худ нишон дода тавонистанд ки онҳо чӣ қадар яъне пешрафта ҳастанд, ҳамқадами замон ҳастанд, онҳо ҳар як яъне мақсаду мароми муайян дар зиндагӣ доранд. ҳадаф аз озмун мусоидат ба решакан кардани зӯроварӣ ба занон аст ки ба қавли ҳомиёни ҳуқуқ ба як расм табдил шудааст. баргузоркунандагони озмун умедворанд аз ин роҳ дар коҳиши ин зуҳуроти номатлуб дар Тоҷикистон кӯмак мекунанд. омбудсмен ё ваколадори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар зери ях мондаву ҷон бохтани 4 кӯдакро дар ноҳияҳои Ҳисору Моминобод бемасъулияти волидон номид. Ин кӯдакон ҳафтаи гузашта ва ҳангоми бозӣ дар рӯи кӯлу ҳавзҳои яхбаста ғарқ шуданд. наздиконашон мегӯянд тасодуф буд. корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ мақомотро танқид карданд ки ҳавзу кӯл ва рудҳои яхбастаро беназорат гузоштанд. омбудсмен дар сомонаи расмияш навишт, дар аксар ҳолат кӯдакон беназорати падару модар дар ҷойҳои ба ҳаёт ва саломатияшон хатарнок гашту гузор мекунанд. дар 2 ҳафтаи охир дар Тоҷикистон ҳарорат поин омад ва бар асари сардии ғайримаъмулӣ чанде аз руду кӯл ва ҳавзҳо ях бастанд. баъзе аз ҷавонону наврасон ин маконро ба майдони яхмолакбозӣ ва бозии хоккей табдил доданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода хостааст мардум эҳтиёт кунанд. бахши якрӯзи таърихро ҳамкори мо Хиромо Бахозода тақдим мекунад ки ҳодисаҳои муҳиме дар рӯзи 26 январ дар солҳои гуногун рӯй доданд. 26 январи соли 1963 дар ҳудуди шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистон фурудгоҳи нави пойтахт ба кор андохта шуд ки имрӯз ҳам аз он ҳазорҳо мусофирон истифода мекунанд. таърихи авиатсияи Тоҷикистон аз солҳои аввали таъсиси ин ҷумҳурии шӯравӣ дар 3 сентябри соли 1924 оғоз меёбад, вақти аввалин ҳавопаймои Ю-13 аз шаҳри Бухоро дар хоки Душанбе фуруд омад. баъд ин дар марказҳои дигар шаҳру минтақаҳои Тоҷикистон ҳам фурудгоҳҳо ифтитоҳ шуд, вале дар солҳои истиқлолияти Тоҷикистон бо сабабҳои зиёд аз ҷумла мушкил дар мудирияти соҳа пурра истифода намешаванд. бар асоси тағйирот ба кодекси оилаи Тоҷикистон аз 26 январи соли 2011 издивоҷи шаҳрвандони ин кишвар бо хориҷиҳо бо маҳдудият рӯбарӯ шуд. дар сурати ақди никоҳ дар Тоҷикистон домоди хориҷии арӯси тоҷик бояд чанд шартро иҷро кунад. ҳадди аққал 1 соли охир дар Тоҷикистон ба сар барад, аҳдномаи никоҳро имзо кунад ва муҳимтар аз ҳама арӯсро бо манзили истиқомати шахсӣ таъмин кунад. мақомот ин шартҳоро талоши ҳимояти ҳуқуқи занони тоҷик меноманд, вале коршиносони байналмилалӣ инро нақзи ҳуқуқ мегӯянд. 26 январи соли 1973 оҳангсоз ва муассиси гурӯҳи мусиқии Авесто Ҷасур Халилов таваллуд шудааст. асарҳои ӯ дар равияҳои замонавии мусиқӣ мисли попу ҷаз эҷод шуда, Авесто яке аз гурӯҳҳои касбии мусиқии собиқадор дар саҳнаи ҳунари тоҷик ба шумор меравад. Ҷасур Халилов ташаббускори ташкили ҷашнвораи мусиқии ҷаз дар Тоҷикистон ва Осиёи марказӣ мебошад. бонки миллии Тоҷикистон қурби миллии сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 26 январ чунин таъин кардааст. шумо навиди бомдодиро дидед. назару пешниҳодҳои худро ҳам нависед. то фардо дар ҳамин вақт худо нигаҳдор.